21 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маросими ифтитоҳи намоишгоҳи таърихи рушди Тоҷикистон, ки дар ҳошияи конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Нью-Йорк баргузор шуд, иштирок ва суханронӣ намуданд. дар маросими ифтитоҳи намоишгоҳ роҳбари дастгоҳи дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Эрл Картеней Ратрей ва сафирони кишварҳо, намояндагони расмии дигар давлатҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид, инчунин дигар иштирокчиёни конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 иштирок намуданд. зимни суханронии худ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст ҳама иштирокчиёни чорабинӣ, намояндагони воломақоми кишварҳо ва созмонҳои байналмилалиро барои ташрифашон ба намоишгоҳи Тоҷикистон хайрамақдам гуфта, ба ниҳодҳои Созмони Милали Муттаҳид барои ҳамкорӣ дар баргузории ин чорабинӣ изҳори сипос намуданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ оид ба таърихи қабул гардидани эъломия дар бораи истиқлоли давлатӣ дар Тоҷикистон ва талошҳои мардуми тоҷик дар даврони соҳибистиқлолӣ ҷиҳати расидан ба сулҳу субот ва рушди устувори иқтисодӣ андешаронӣ карданд. бо қаноатмандӣ таъкид карда шуд, ки ҳоло Тоҷикистон бо азму иродаи қавӣ ва мақсаду мароми нек дар фазои сулҳу субот, эҳтироми гуногунандешии сиёсӣ, ризоят ва ваҳдати миллӣ дар роҳи рушду таҳкими пайвастаи пояҳои давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявии худ қадамҳои устувор мегузорад. ҳадаф аз баргузор кардани намоишгоҳ муаррифии намунаҳои фарогири давраҳои муҳими таърихи давлатдории тоҷикон, фарҳанги ғаниву қадима, табиати зебову нотакрори давлат, захираҳои фаровони табиӣ, имкониятҳои сайёҳӣ, ёдгориҳои таърихӣ, санъат ва ҳунармандиву меъмории мардуми тамаддунсози тоҷик мебошад. зимни суханронӣ ҳамчунин сарвари давлат оид ба ҳамкории судманди Тоҷикистон бо созмонҳои бонуфузи минтақавию байналмилалӣ, пешниҳоди ташаббусҳои созандаи кишвари мо оид ба ҳалли мушкилоти обу иқлим ва ҳамкорӣ ҷиҳати мубориза бо таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир андешаҳои ҷолиб баён доштанд. дар намоишгоҳ ҳамчунин роҳбари дастгоҳи дабирикули Созмони Милали Муттаҳид ҷаноби Эрл Картеней Ратрей суханронӣ намуданд. пас аз анҷоми суханрониҳо, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва меҳмонон аз намоишгоҳи таърихи рушди Тоҷикистон ва гӯшаи воқеияти маҷозиро тамошо намуданд.